ассалому алайкум дӯстдорони бизнес. Инак мавзӯъро шурӯъ мекунем. диққат кунед. Кор кардан зарур аст, аммо танҳо бо меҳнат кардан ҳеҷ гоҳ сарватманд нахоҳед шуд. шояд шумо андеша кунед ки чаро ман чунин фикр мекунам. ба атроф нигаред, миллионҳо не балки миллиардҳо одамо тамоми рӯз ва ҳатто шабона кор мекунанд. саволе ба миён меояд ки оё ҳамаи онҳо сарватманданд? албатта ки не. сарватмандон метавонанд вақтхушӣ ва истироҳат кунанд, зеро онҳо зиракона кор мекунанд. камбағалон бошад, доимо кор мекунанд ва аз қафои мушкилҳо овораанд. якеро бартараф мекунанд ки боз дигаре пайдо мешавад. ин равандро ҳамеша такрор мекунанд. дар хотир доред ки пул коргар аст. сабаби асосии ин дар он аст ки сарватмандон моҳирона идора кардани пулро омӯхтаанд ва боз меомӯзанд. камбағалон бошад, аз ин кор дурӣ меҷӯянд, гӯё дар назарашон ин кори мушкил аст. пул барои сарватмандон шабонарӯз кор мекунад. ин ба монанди мисоли гандум аст. яъне онҳо як гандумро ба мисли деҳқон дар замин мекоранд ва пас аз муддате ба мисли деҳқон аз як хоша беш аз 50 гандум мегиранд. аниқтараш сарватмандон бо $1 вақти дигаронро мехаранд ва ба иваз сарватмандон $50 пул ба даст меоранд. бинобар ин роҳҳои сарчашмаҳои нави даромадро ҷустуҷӯ кунед, ки он роҳҳое аст ки пул барои шумо кор мекунад, на ин ки шумо барои пул. барои равшантар фаҳмо шудани мавзӯи мазкур якчанд суханро ҳамчун иқтибос аз китоби устод Давлатов меорем. диққат кунед. фарқи минбаъда одамони камбағал тибқи категорияи худи инсон манбаи асосии даромад аст фикр мекунанд. ин чӣ маъно дорад? одатан онҳо аз субҳ то шом кор мекунанд ва бар замми ин чунин фикр мекунанд, агар ман хоҳам ки пули бисёр кор кунам, бояд кори илова кунам. бинобар ин баъзе одамони камбағал дар ду ҷо кор мекунанд ва ҳатто гоҳҳо дар ҷои се низ ба кор медароянд, аммо ҳеҷ бой намешаванд. барои чӣ? зеро чунин фикр мекунанд, имконияти ягонаи кор кардани пул ин дар чанд ҷой кор кардан аст. аммо ин тавр нест. ин қоида дар асри гузашта хуб кор мекард. ман кор мекунам, моҳона мегирам, агар бештар кор кунам бештар мегирам, яъне ман чӣ қадаре ки кор кунам ҳамон қадар маош мегирам. ин дараҷаи тафаккури камбағалон аст. вақте инсон фикр мекунад ки танҳо худи ӯ манбаи даромад ба ҳисоб меравад, он гоҳ саломатии худро дариқ надошта кор мекунад. ин ба заифию камқувватии ҷисм оварда мерасонад, зеро он метавонад бетанаффус кор кунад. чун саломатӣ аз ҳастии худ моро огоҳ месозад, даромади мо ба паст шудан оғоз мекунад. дар пиронсолӣ вақте ки пул ҳатто бештар назар ба даври ҷавонӣ зарур мешавад, имконияти пайдо кардани он аллакай аз даст меравад. аммо он чӣ ки дар ҷамъ кардед бо мурури замон онро инфлясия, яъне беқурбшавии пул мехӯрад. пул беқурб мешавад, нархи молҳо боло мераванд. он чизе ки имрӯз мо бо 100 сомонӣ харида метавонистем, баъд аз 10 сол хеле қимат мешавад. ҳамаи чизе ки мо ҷамъ мекунем то расидани синни нафақа, гарави ояндаи осудагӣ ва серию пурӣ шуда наметавонанд. бинобар ин одамони сарватманд тарзи дигари таъмини пиронсолии худро пайдо кардаанд, чунки онҳо дигар хел андеша мекунанд. сарчашмаи асосии даромад барои онҳо пул аст. онҳо пулро маҷбур месозанд ки барояшон кор кунад. онҳо ин корро чӣ тавр мекунанд? таваҷҷӯҳ кунед, хеле формулаи оддӣ аст. оё инсон дар як ҳафта 7 рӯз 24 соатӣ кор карда метавонад? албатта не. аммо пул чунин корро кардан метавонад. оё инсон метавонад тамоми сол бетанаффус ва истироҳат дар шабонарӯз 24 соат кор кунад? на, аммо пул метавонад. ин мисол метавонад гуфт ки ҳақиқати бузургро бароямон кушода медиҳад. фарз кардем мо як солро барои санҷиш мегирем. он вақт мо мебинем ки пули мо метавонад назар ба мо 10 маротиба бештар кор кунад. истироҳат ба кӣ лозим аст? он ба инсон зарур аст. аммо пул метавонад бе истироҳат кор кунад. кӣ бемор мешавад? кӣ хоҳиши зиёд кардани маошро мекунад? одамон. аммо пул на бемор мешавад ва на хоҳиш мекунад. кӣ намехоҳад дар вақташ кори худро кунад? дер меояд, бар вақт меравад. вақте ки табаш хуш аст, хуб кор мекунад. вақте димоғ сӯхта аст, умуман ба ҳеҷ коре даст намезанад. бо кӣ мушкилӣ ва ҷанҷол мешавад? бо одамон. вале бо пул ҷанҷол намешавад. ҳеҷ кас то ҳол бо пул пархош накардааст. фақат ба таври оддӣ одамони сарватманд фаҳмиданд ки сарчашмаи асосии даромад пул аст ва мувофиқ ба ҳамин ақида пул аз ҳама беҳтарин коркуну ходим аст. ана чиро онҳо фаҳмидаанд. ба мо лозим аст ки идора кардани пулро омӯзем, то ин ки он даромад оварад, на ин ки дар зери болин хоб кунад. набояд дар пул танҳо ҳалли мушкилиҳоро дид.
در سیمای پول باید آن کارکنی را دید که برای عملی کردن آرزوی خود به شما کمک میکند. بنابراین نباید به تقدیر آن بی‌اعتنایی کرده، آن را سبک فکرانه فرمانروایی کرده بفایده خرج کرد. تشکر زیاد به همه‌تان که نوار ما را تماشا کردید و امیدوارم که به خود قبول کردید برای در عمل تطبیق نمودن. لایک گذارید، آبونه شوید و به دیگران فرستانید. باقی در امان خدا باشید.